салом дӯстон, чун барраси сафар доштем, хостам оиди интихоби сим-корт дар ин ҷо суҳбат карда бошем. Мавод барои муҳоҷирон, донишҷӯён ва дигарон муфид хоҳад буд. Бо мо бошед. инак аввалин сим-кортро метавонед дар вокзал ё фурудгоҳ ҳангоми омада расидан дастрас кунед бе ягон ҳуҷҷат. Лекин ин амал нозукиҳои худро дорад. чун сим-корт бе ягон ҳуҷҷат пешниҳод мегардад, касе ба сим-корти шумо ҷавобгӯ намебошад. Мисол, аз ин сим-корт каси дигар қаблан истифода карда метавонист ва дӯстону ғайри дӯстони он шахс ба шумо метавонанд занг зананд ва роҳат ё нороҳат кунанд. шояд чунин сим-корт то ҷойгиршавӣ муфид бошад, лекин бояд ҳатман сим-корти расмии худро ба даст биёред. Лекин инҷо як мушкилот ҳаст. сим-корт танҳо бо шаҳодатнома ё худ паспорти шаҳрвандони Россия дода мешавад. Яъне ба загранпаспорт ё дигар ҳуҷҷатҳо шумо сим-корт гирифта наметавонед. Инчунин то ҳадди имкон сим-кортро наздиктар аз ҷои зисти худ харидорӣ кунед. чун ҳангоми гузаштан аз як минтақаи ҷойгиршавӣ ба дигар минтақа, мисол гирем аз Москав ба Питер ё ин ки Тверь, Тула, Тюмень, Казань ва дигар шаҳру вилоятҳо роуминг фаъол шуда маблағи изофагиро талаб менамояд. Инак якчанд мисол дар сим-кортҳое ки ба мо пешниҳод намуданд ва мо онҳоро интихоб кардем. инак ба мо ройгон сим-кортҳои ширкатҳои Мегафон, МТС ва Билайнро пешниҳод намуданд. шарти асосӣ шумо бояд ҳисоботонро ба 100 рубл тахмин 15 сомонӣ пурра намоед ва чунин хизматрасониҳоро ба даст оред. сим-корти Билайн бо тарафҳои Анлим пардохти абонентӣ 13 рубл барои як шабонарӯз, яъне барои як моҳ ин тақрибан 390-400 рубл. бар ивази ин 300 дақиқаи ройгон барои занг ба муштариёни Билайни Россия, 300 дақиқаи ройгон барои занг ба дигар операторони Россия, интернети бемаҳдуд барои як моҳ ва аз дигар моҳҳо барои як моҳ 15 гигабайт интернет пешниҳод мегарданд. занг ба Тоҷикистон, хусусан ба Тисел ва рақамҳои шаҳрӣ 5 рубл барои 1 дақиқа. сим-корти дуюм Мегафон бо тарифаи Теплый приём С пардохти абонентӣ 14 рубл барои як шабонарӯз, яъне боз 390-400 рубл барои як моҳ. ҳангоми пурра намудани ҳисоб ба маблағи зиёда аз 400 рубл, инчунин ба шумо 20 дақиқаи ройгон барои занг ба иттиҳоди давлатҳои мустақил, ба мисоли Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қозоқистону Қирғизистон дастрас мегардад. инчунин 300 дақиқаи ройгон барои занг ба муштариёни ҳамаи операторони ҳудуди Россия, 6 гигабайт интернет барои мессенҷерҳо бошад, интернет бемаҳдуд. занг ба Тоҷикистон, хусусан ба Тисел ва ТТ Мобайл, яъне Мегафон 4 рубл барои 1 дақиқа. мегузарем ба МТС тарифи Ш пардохти абонентӣ 16 рубл барои як шабонарӯз, яъне барои як моҳ ин тақрибан 480-500 рубл. бар ивази ин 500 дақиқаи ройгон ва 500 смс ба муштариёни операторони ҳудуди Россия, интернети бемаҳдуд, занг ба Ӯзбекистон, чун дар рӯйхат Тоҷикистонро надидем, 315 рубл барои 1 дақиқа. барои Москав ва Санкт-Петербург инчунин теле2-ро низ тавсия медиҳам. албатта метавонед инчунин аз тавсияи дӯстон истифода баред. хуб, ин камтар маълумот буд оиди интихоби сим-кортҳо дар Русия. моро ҳамроҳӣ намоед. аз хотир набарояд, шумо худатон аз кадом сим-корт ё оператор истифода мебаред? ба мо нависед, чун маводҳои баъдиамон ҷолиб мегардад. саломат бошед. хайр.